дар шаҳри Хуҷанд тибқи нақша чорабинои Федератсияи футболи вилояти Суғд ва риёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футбол байни наврасон бахшида ба иди байналмилалии Наврӯз оғоз гардид. Дар ин мусобиқа ки дар майдончаи варзишии Федератсияи футболи вилояти Суғд ҷараён мегирад, 16 даста футболбозони навраз аз тамоми минтақаҳои вилояти Суғд ва ҷумҳуриҳои Узбекистону Қирғизистон иштирок доранд. Мы приехали на турнир Наурус Кап. Мне понравился этот турнир. Мы сегодня выиграли 4-1. Таджикистан гостеприимный, нас хорошо встретили. В дальнейшем я хочу, чтобы еще в Таджикистане были такие же турниры. вохӯриҳо дар ду синну сол доир мегарданд. Дар гурӯҳи футболбозони 12-13 сола 8 даста ба ду гурӯҳ тақсим шуда дар як давр байни ҳам бозӣ анҷом медиҳанд. Инчунин дар байни футболбозони 10-11 сола низ 8 даста иштироку маҳоратсанҷӣ мекунанд. Большое спасибо организаторам международного турнира. Спасибо за теплый прием. Мы очень рады участвовать в этих соревнованиях. Эти соревнования укрепляют дружбу между странами, повышают мастерство детей, дает большой опыт. Мы хотим и надеемся, что наша команда займет призовые места, и мы оправдаем надежды наших болельщиков. дар ин мусобиқаи байналмилалӣ иштироки дастаҳо аз шаҳри Тошканти ҷумҳурии Узбекистон ва шаҳри Оши ҷумҳурии Қирғизистон имконият фароҳам меорад ки вохӯриҳо ҷолибу тезу тунд ҷараён гирифта иштирокчиёни мусобиқа барои дарёфти мақомҳои фахрӣ тамоми малакаю маҳорати худро нишон диҳанд. Я пришел из Кыргызстана, очень хорошо меня приняли. Этот турнир укрепляет нашу дружбу. В дальнейшем я хочу участвовать в много таких профессиональных турнирах. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футбол то санаи 18 март идома меёбад. ғолибон бо ҷом, медал ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қадрдонӣ карда мешаванд.